Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Имрӯз 17 ноябр, рӯзи Саиди ҷумъа, рӯзи фаромӯшнашаванда барои бародари азизамо, дӯстамо, ҳамкорамо Умед Видео. Умед Видео канали худашона доранд. Бисёриҳо шумо мешиносед, он кас наворбардор ҳастанд, аксбардор ҳастанд, дар тӯи маъракаҳои шумо хизмат кардаги ҳастанд. Бародар имрӯз зодурӯз доранд. Худованд умри дароз тиҳад Ака Умед. ҳамеша сарбаланд, пирӯз бошед. Бисёриҳо фикр мекунанд ки Умед Видео продюсери Аббоси Ревадӣ. Бисёр бо Аббоси Ревадӣ сафарҳо доранд. Мо медонем дар шаҳри Хуҷанд буданд, дар тамоми деҳаҳои ноҳияи Айнӣ ҳамаша почти буданд, аз ноҳияи Айнӣ буданд, худи Варзи Манор, дар Похуд буданд. Бисёр қишлоқҳо ба сафар мекунанд. Мо медонем ва ман шунидам ки ба шаҳри Екатеринбург сафар доранд. фикр мекунам бо Аббоси Ревадӣ меомада бошанд ё на. инро дар худашон мепурсем. худохат ман як дар фурсати муносиб истифода бурда хоҳиш мекардам ки Умед Видео агар омадед шаҳри Екатеринбург, ҳатман шумо бояд ба саволҳои мо ҷавоб диҳед. як интервю барои шумо, мақсад як суҳбати озод дошта бошем ва касое ки савол доред, савол доред дар комментария метавонед нависед ва номраи ман, номраи ватсапам дар зер навор мешавад. саволҳои сериозне дошта бошед, дар ватсап метавонед савол диҳед. он кас вақтҳои охир бо қаҳрамоно, мақсад бузкашон, яъне човандозо кати човандозои давраи мисол гӯем 92 то ҳозира, мақсад вохӯрӣ карда истоданд. давраи саюзам гӯем хато намекунем, дар давраи 80 то 90 бо мусафедон хеле ки дидам вохӯрӣ карда истоданд, саволҳо мисол пешниҳод карда истоданд ва моям дар ин фурсати муносиб истифода бурда хеле саволҳои бисёри ҷамъ шудаги ҳастанд. мо чанд қадар шуд бо он кас мақсад вохӯрӣ надорем, суҳбат надорем. худохат хостам ки як барномаи озод бошад, саволҳои ба гуфти худашон дандоншикан ба он кас дода бошам. бисёр саволҳо дорам ки дар дилам ҳаст. худохат шаҳри Екатеринбург ки омадед, як барнома ба мо ва ба бинандагони худ шумо қарздор ҳастед. дӯстои азиз, дирӯз 16 ноябр зодурӯзи бародари мо Муҳаммадҷон буд. имрӯз зодурӯзи Акои Умед. худованд умри дароз диҳад, саломатӣ бардавом. аз ҳама чизи қимат барои одамизод ин саломатӣ. худованд ҳамеша сарбаланду пирӯз бошед. бародари азиз, имрӯз касе зодурӯз дорад. зодурӯзаш муборак бошад. ва дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо ҳастем. корҳои постоянӣ дорем. бародари азиз, дар шаҳри Берёзовский коре ёфтем ки аз 2000 боло бо хоҳиши бародаро, агар стройка гӯед, стройка дорем бародаро, кладчико лозим, каменчико лозим. агар гӯед ки хлебзавод кор мекунем, хлебзавод дорем. занги шуморо интизор ҳастем, чуни авиакасамо дар хизмати шумо аст. боқӣ дар амони Алло бошед.